ҳавлии фуруши дар шаҳри Ҳисор, Шаҳраки Шарора мебошад. дӯстони азиз, кӯчаи Сино назди ҳамин маркази Шаҳраки Шарора. ҳавлии фуруши имрӯзамон дар умум иборат аз 5 сотик замин, бинои 2 ошёнага, 6 дар Хона мебошад. дӯстони азиз, ҳуҷҷатҳояш ҳамаш 100% аст, бо барқ ва об таъмин мебошад. мана ин бочкаи 1 тоннагаи об мебошад. дӯстони азиз, ҳама дарахтони ҳавлӣ мевадиҳанда дар наздикии ҳавлӣ 2 мактаб, 2 масҷид, якчандта мағозаҳову дорухонаҳо, таваллудхона, баъд аз он сохмони як коллеҷи нав рафта истодааст. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран аз номи канали дом тиҷей занзара пурсон шавед. марҳамат дӯстони азиз, аввал шурӯъ мекунем аз бинои асосӣ.